Амада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Диня видео набуд, каме мушкилиҳо буд, ҳамчунин каме мазаам бемазаи, лекин ман ҳаракат мекунам ки имрӯз шумо видео дошта бошен. Барномаи хабарӣ, яъне ки SM News. лайк мондана фаромӯш накунед, давом метиҳем. Яке аз беҳтарин амалҳое ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад чие? албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ. Ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. Нафароне ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд чӣ кор кунанд? ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. Тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтон зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% боварӣ қатъия дӯсто, муроҷиат кунед. навишта мешавад ки дар Курски област як мастурбек бо бемории худаш ба беморхона омадагӣ. барои чӣ хотири мастурбек? ба хотири оне ки муҳоҷирро ҳама хел масхара карда агар ном мегиранд. мо видео дорем ки чӣ гуна бо ӯ медсестра суҳбат мекунам. Свои кишлаки, нахуй! Какой кишлак? Я родился здесь, я гражданин Российской Федерации. Показать паспорт тебе? аввал тамошо мекунем худи видеоро ки чӣ гунаи ҳамшира бо муҳоҷир суҳбат мекунад ва баъдан сабабша мебинем ки ба кадом сабаб чунин рафтор кардагиа. Да не видно по тебе, что ты Какая разница? Причем здесь нация вообще как принцип? Вот у меня паспорт, гражданин Российской Федерации. Смотрите, как общается женщина. Пишите, где пошли. Вы готовы нас убить. И вот за этого я вас, вашу нацию ненавижу. Что она говорит вообще? Я Причем понимать здесь не могу. нация? медонед ба хотири чӣ? ба хотири оне ки бенавбат ворид шудагӣ будай. ҳоло дар ягон ҷо далел нест. яъне ки мумкине ки ягон причина наёфта бошанд ҳама хел нависон, яки бенавбат. акун тасаввур кунед ки одам агар бенавбат ҳам ворид шудагӣ боша, бояд ки ҳама хел гап занӣ. биёед аввал тамошо мекунем ва баъдан новостиро мехонем ки нисбати паспорти хичон чӣ фикр доранд. Что она вообще чешет? Вы что, нацистка, что ли? Я понять не могу. Я этот видео завтра отправляю на прокуратуру. К сожалению, это тебе не поможет, брат. Ну, во-первых, всем насрать уже на эту филинку грамоту, которую в подворотне можно на сдачу от шаурмы купить у местных жителей. Тасаввур кардастед ки мардуми рус худшон нисбати паспорти худшон чӣ меган? муҳоҷирои муҳтарам, дар муҳоҷират эҳтиёткор бошен ва ҳеҷ вақт хиёл накунед ки доштани шиносномаи Российской Федератсия ба шумо як уважению, ҳурмати, иззати нав метиҳад. Не. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавии Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби ба роҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонун қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон забраниват кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. хабари дигар навишта мешавад ки дар Иркутск аз 4 ошиёна як шаҳрванди Узбекистон духтари 17-солаи худша мепартояд. ба чӣ хотир? ба хотири оне ки ӯ мехостай бо дӯст писараш ба вохӯрӣ равад. муҳимиш дар инҷа чия? чӣ гунае ки мо шумо медонем, дӯст медорем мо далила. ва дар инҷа гуфта мешавад ки духтарака ёфтагианд дар чунин ҳолат ба бисёр қисмҳои шикастаи бадан ҳамсояҳо ва ҳамо занг задагианд мошини рӯёрии таъҷилира ва баъдан духтар намебара, ба худ меояд ва ҳамун нақл мекунад ки чӣ гап шидагӣ буд ва барои чӣ. маълум мешавад ки робитаи ӯ оғоз мешавад байни як писари ҳамун минтақа ва падараш дар ин бора дарак меёвад. баъди хабар ёфтан дар бораи чунин кирдори духтар, падар муддати дуру дароз фикр накарда ба балкон мебарораш, баъди чӣ ба замин ҳавоиш мекунад. айни замон ин шахс дастгир карда шудагиай ва ӯро гунаҳгор мекунанд барои сӯиқасди куштор. гуноҳи худша ин шахс қабул надорад ва мегӯяд ки ин кори ӯвай, духтари ӯвай чизе бихоҳад ҳамон хел мекунад. не, чизе бихоҳӣ ҳамин кора карда наметонӣ ва ҳамчунин мо дар инҷа гуфта наметавонем ки духтари ӯам дуруст кор кардагиай. духтари 17 сола какой нахер дӯст писар? лекин ячира мо бояд фаромӯш накунем ки муҳит таъсир мерасонад. вақте ки фарзандои мо бояд дар чунин муҳитҳо қарор дошта бошанд, мо тарбиямона хеле ҳам ҷиддӣ бояд кунем. муҳит хеле ҳам хатарнок аст. мо падара фаҳмида метавонем, лекин рафторша дастгирӣ карда наметавонем.
намедонам ба кадом сабабе бошад ки бештар хабарҳои охир дар бораи шаҳрвандони Узбекистон рафтааст ки дар дигариш навишта мешавад ки як муҳоҷир аз Узбекистон таҷовуз кард духтари 6 солара. Даҳшати ҳодиса дар он мешавад ки пеш аз ин кор ҳаракат кардае ки модари ӯра таҷовуз кунад дар обшижит. Лекин хушбахтона барои модар аз чанги ӯ фирор мекунад. Дар ин ҳолат шахси кайфбароншудагӣ интизор мешавад духтарчаи ӯра дар назди ҳоҷатхона ва мутаассифона дар дохили ҳоҷатхона ӯра таҷовуз мекунад. Айни замон муҳоҷир дастгир шудагие ки ғайриқонунӣ дар муҳоҷират қарор доштааст. бисёр анчунин хабарҳое ки мо мебинем дар бораи робитаи дигар мардҳои аз дигар миллат бо духтарҳои доғистонӣ ё ин ки дар ҳолате ки ягон шахсе ки аз дигар миллат ҳастай бо ин духтарҳо ягон робита дошта боша, нисбати ӯ рафтори хеле ҳам бад мекунанд писарони ин миллат. Лекин бисёр ҳамин хел ҳолатош аламовар аз оне ҳастае ки духтарои худи ҳамино гунаҳгор мешаванд. Лекин дар натиҷа писарое ки дар ин қабхон афтидагиянд зери хатар қарор мегиранд. Ки мо як чунин ҳолата мебинем, як блогер астаи ачки чат рулетка мегзарона ва агар ман ба ҷое мешидам, ман намедонистам ки дар назди экран кияй. яъне ки сини дугонааш мега ки тверк рақс кун ва танҳо аз тарзи гап заданашон фаҳмо мешавад ки ино кияй. Ва дар хабар навишта мешавад ки аллакай и блогера ҷустуҷӯ доранд. Нифига себе! Опять упал? Нет, я... Тут OnlyFans. агар ягон хабари навши дар ин бора, шумо албатта ки даракдор мешин, агар обуначии канали ма бошин. аз ҳамада хабари паданалатарин як чанд вақт пеш буд дар бораи чипирванӣ. мумкин е ки ман дар ин бора гузаштада видео кардагӣ бошум. яъне ки чипирванӣ чӣ? ҳамин хеле як сарусадову ташвиши умумии ҷаҳонӣ буд ки мардума чипирванд мекунанд, яъне ки махсус QR код ё ин ки ягон намуд таҷҳизоти дар бадани ӯ ворид карда мешавад барои шинохтан муайян кардани шахсияти ҳамун нафар. ва ин хеле ҳам рафтори пасте ба чӣ хотир ки и дар рафторҳои ғуломдорӣ ворид мешавад. ва бале ин кор умумиҷаҳонӣ шидагӣ нестай, лекин умумиҷаҳонӣ мақсад нисбати одамо муҳоҷира дар федератсияи Русия ба мисли одам намешуморанд ку. яъне ки чӣ гуфтании ма ба ин гапам? тамошо кунед новостиро дар рӯи экрантон мебинен ва ман бошум ба забони худмонуски мехонам шумода. дар Москав шурӯъ мекунанд барои санҷиши шиносномаи электронӣ барои муҳоҷиро ки ин кор метавонад осон кунад контроли муҳоҷироро. шиноснома як картаи пластикии ҳастае ки QR код ва электрони чип дорад ки дар ин чипу QR код тамоми маълумоти шаҳрванд ворид карда мешавад ва супорида мешавад ба мигрантҳо аз синни 14 сола. яъне ба мисли ID карта не, мисол ID карта чӣ хеле ки мо дорем паспортҳои мо ҳам мавзӯи ҳастае пластикӣ, ӯ хеле не, просто як картае ки дар дохилиш чипай ба мисли сим карта ва QR код дорад. вақте ки дидан ҳамун QR кодро пикат мекунад, ранге ки товара дар магазин пикат мекунӣ ку ҳам хе пикат мекунанд та мисли товарӣ мебинанд, мисол соли чанди дигараш пешравӣ. патриарх Кирилл и кияй? мисол хай нахамонда мешава имом мегем, хай христианинан, имом надоран, ино поп доран, главни поп. хоб попай главни чӣ мега? гӯш кунен. ворид кардани мигрантҳо ба ҷои шаҳрвандони аслии худи Россия барои ӯ хатар меорад. Хоб, як гӯш мекунем, аввал гапоша ба гап мезанем. Подчеркну еще раз, непропорциональное замещение коренного населения мигрантами, носителями иного цивилизационного кода, иного исторического опыта может привести к критическому культурному дисбалансу в нашей стране. А это, в свою очередь, несет несомненную угрозу русскому миру, ценностным ядром которого является православие. Кроме того, не секрет, что мигрантскую среду не оставляют без внимания те, кто проповедует идею радикального исламизма, экстремизма, представляющую прямую угрозу российской государственности. яъне ки ин бо як бор дига тасдиқ мекунад ки Россия ҳеҷ вақт набуд ва намешавад кишвари бисёрнатсия. муҳоҷир барои Россия дар кора ҳамон қадар ва ҳамон вақте ки худаш мехоҳад. а он гапҳое ки мисол мо многонационалнем, мо ҳаматонро дӯст медорем, мо ҳамаро ҳурмат мекунем, тамоми кадом религие ки ҳастаем биёен шумо маладесен, ино дар ҳамон вақтое гуфта мешавад ки тира повистка ба ҷанг пешниҳод кунанд. дар он вақт бояд таъриф кунанд таку.
خب در همینجا خبرها با پایان میرسه. باردارو فکرتون در کامنت‌ها بنویسید، لایک موندن فراموش نکنید. و خبر مهم دیگری هست که در آخر ویدیو میگم، بعضی آدما را نفوره ویدیو تمام شده گیه، اگر نفوره تا سخنای ما خوی بخای کنه. خب انا که چخچخو خدمونسکی باردارو خدمونسکی خطی دوستا چگونه که میدونین ما با همراهی سلام تیجی 250,000 روبل разыграт кардесем байни обуначиҳои ана ҳамин веб каналомон. Ва баъзе одамо мепурсанд ки дар инҷа зиёрати хонаи Аллоҳ ҳастай, лекин дар конкурси кора кардесен. дӯстони азиз, ин конкурс нестай, шумо дар инҷа билет намехарен. подробнатар гӯш кунед, касе ки намедона амира як бор дига мефаҳмонам. ма дорум веб канал ки видеоҳои зеҳнӣ, мантиқӣ, ақлӣ гузаронда мешавад дар уҷа ва пардохти моҳона дора ва платни каналай. бе и розыгришам ба и розыгришам. У видеоҳои у канал дар YouTube ман намекунам, чунки қадр намекунанд у хел чиза. чизи ҳамин хуба, чизе ки полезния мардум қадр намекунанд. ба дари масҷид университет одам бисёр мерава ё ин ки ба дари дискотека. хитон хулоса бироре. барои ҳам хотир اون خیلی ویدیوها فقط در ذکریتی کانالن. مثال میگیریم این خیلی ویدیوها. ما در بسیار ویدیو گفتگیم که محیط خیلی هم سخت اپس نیه. در اصل هم بسیار آدما میدونن نمیکورن. طبیعتاً او را هیچ کس پسیخولوژی را نآموزونده. برای چی آدمایی هستن که طرف ناحق طرفگیری میکنن؟ همتون همین کارا میکنین. در همه کارتون همین کارا میکنین و هر روز همین کارا میکنین. در طبیعت هر یک آدم این خطاگی هسته و آهسته آهسته اگر مدت هفته ماه همین کار دوام کنه، او تماما از عقل خودش میبره و عقل او وابستگی میکنه از انا همین گروه. مزگ در سر خطه، نو ادارش در سرت نیست. و همچنین سلام تیجی هم داره ذکریتی کانال کی داره این گونه ویدیوها. زندگی رو در زمان ما بدون او تصور کرده نمی شود. همه آرزوی او رو دارد. هزارها نقشه می کشیم که چی خیل او رو به دست آوریم. بعضی ها به خاطر به دست آوردنش به همه کار قادرند. وای قدرت دارد که همه رو به تو دوست یا اینکه دشمن گرداند. این چیست که در زندگی ما اینقدر مهم است. که چگونه که من گفتم بودجت این بازی ما 250,000 روبل برای اشتراک کردن تو باید چیکار کنی؟ برای چی خاطر گفتم که کنکورس نیست. یعنی که تو بلیت نمیگیری، پروست تو ابونچی همین کانالای تمام. شرط همینه که تو ابونچی همین کانالی ویب کانال باشی. یعنی که همون ویب کانالایی که سلکاشون در تای کامنتاری فهمیدین که در اوجا شما بلیت نمیخرین، هیچ نمیکنین، شما وارد کانال میشین. کانالو بالای پلات نیه. شما پرداختی ماهانه دارین در اونجا برای تماشا کردن خودی کانتنتش، نه اینکه بازی. و بازی تنها در داخلی همون بین ابونچی‌ها. یکم سوپر پرایزش زیارت خانه الله که ما وابسته کردگیم با شرکت پرواز اویا. این برادر با همه کارو سر و کار داره، همه را از خدای همه آدم خودش به کلام میگیره. یک شخص اگر که اون شخص خودش رفتن نخواه میتونه که راحت شه فروشه. باقی مونده هیچ ما چگونه رازیگرد میکنیم، البته که معلومات پورش شما از خودی همه کانالو میفهمین چگونه میگذره. شخصی که ابونچی ان همه ویب کانالو هستن. سلکای هر د کانالو در یکم کامنتاری закрепить دیگه. و نگفته نمونده که این یک ماه دوام میکنه، یعنی که پیش از سال نو ما پریزورا تقسیم میکنیم. فکر اختتون در کامنتاری نویسین. دو ویدیو نو آخری که در روی اکران شما برآمدگی تماشا کردنش فراموش نکنین و کسی که بلاگر شدن بخواه اگر مرحمت سلکا در روی اکران شما ما کورس دارم از درجه آغاز کننده تا با پروفسیونالی. دلخواه معلوماتی که در شما در کار برای بلاگر شدن از این کورس دسترس میکنین که تجربه از سال 2017 این جانبه خدمت ما جمع کرده در یک کورس جایگیری کردگیم. همه موفقیت تا ویدیوهای آینده.